фалак мусиқии суннатии касбии мардуми тоҷик мебошад ки тӯли асрҳо ҳамчун ифодагари розу ниёз, талабу хостаҳои мардумӣ иҷрои вазифа кардааст. дар суруди фалак асосан дубайтӣ ва ё рубоие интихоб мегардад ки маънои фалсафӣ дошта ифшогари розу ниёзи мардум бошад. ин жанри мусиқии касбии мардуми тоҷик дар тӯли садсолаҳо аз гӯш ба гӯш, аз забон ба забон, аз дил ба дил ба тарзи мактаби устод шогир то ба имрӯз расидааст. имрӯз фалак дар давраи соҳиби истиқлолии давлати тоҷикистон фалакро расман эътироф карданд ва ба таълимгоҳҳои давлатӣ ворид гардонданд. ин аст ки дар консерваторияи миллии тоҷикистон факултети мусиқии суннатӣ аст ки фалакхонон ва шашмахонхононро тарбия мекунад ва ин дуруст аст, зеро ки ин ду гавҳари мусиқии тоҷик аст ва бояд рушд додани зеҳният ва маънавиёти мардуми тоҷик тавассути ин жанрҳо идома ёбад ва рушд ёбад дар давраи муосир. бинобар ин дар консерватория коркарди фанҳои хосаи ин равия оғоз гардидааст. аллака китобҳои дарсӣ чоп шуданд, барномаҳои таълимӣ коркар гардиданд ва инчунин яке аз паҳлӯҳои асосии фалакхонӣ зинда шудааст. дар асоси фалак эҷод кардани асарҳои нав. фалаксароёни кишвар мегӯянд ки замони соҳиби истиқлолии тоҷикистон дар натиҷаи таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат, хоса президенти фарҳангдӯсти мо, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин навъи мусиқии миллӣ ба рушду инкишофи бештар рӯбарӯ шуд. фалак яке аз жанрҳои мусиқии қадимтарини миллати тоҷик ба ҳисоб меравад ва жанре ҳаст ки ҳамқадами инсон аст. фалак дард аст, оҳ аст, нола аст ва дар баробари ин шодиву хурсандӣ ҳам дорад ва дар тамоми жанрҳои шеърӣ фалак сароидан мумкин аст. ва мо имрӯз шукргузор аз он ҳастем ки дар замони истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми донишкадаҳову консерваторияи миллию мактабҳои миёнаи махсус анами жанри фалак аз устодон ба шогирдон омӯхта мешавад. аз рӯи анъана матни асосии фалакро рубоӣ ташкил медиҳад, вале дар замони мо фалаксароён ҳангоми иҷрои сурудҳои фалакӣ ба ғайр аз дубайтиву рубоӣ, инчунин ғазалҳои баландмазмунро аз адабиёти классикӣ ва шоирони имрӯзаи тоҷик низ истифода менамоянд. солҳои охир фалак бо тамоми нозукиҳояш дар муассисаҳои таълимии фарҳангии кишвар омӯзонида мешавад ва имрӯз ҷавонон ва ҳатто кӯдакону наврасон низ ба он таваҷҷӯҳ доранд ва ин мусиқии суннатии касбиро меомӯзанд. худи ҷавонон имрӯз ба жанри фалак хело шавқи зиёде доранд. ҳатто дар мактабҳои мусиқӣ яъне жанри фалакро наврасон эътироф мекунанд ва қабул доранд. имрӯзҳо мо ба қулаҳое расидем. хушбахтона созмони бо нуфузи ҷаҳонӣ ЮНЕСКО яъне фалаки миллати халқи тоҷикро яъне қабул кард ва мо аз ин хело шодем ва мо хушбахтем. аксарияти мардум дар ҳамин жанр маълумот надоштанд. вақте ки сарвари давлати мо ҳамин жанра рӯзи фалака эълон карду дар ансамбли фалака давлатӣ кард дар назди кумитаи телевизион радио, фалак рушд ёфт. мо шукрона мекунем ки бо кӯшишу заҳматҳои пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ҳамин жанри фалак дар феҳристи фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО дохил гардид ва тамоми мардуми тоҷикистонро, тамоми фалаксарони тоҷикро ба анамин қабул гардидани жанри фалак дар ҷаҳон муборакбод мегӯям. зулфи хаму чашми сияҳи хуморат. дар замони мо ҳукумати ҷумҳурӣ ба рушду нумӯи мусиқии фалак ғамхории зиёд зоҳир менамоянд. бояд гуфт ки бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 16 ноябри соли 2001 ба ансамбли фалак мақоми давлатӣ дода шуд ки ҳоло дар назди кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият дорад. инчунин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 8 августи соли 2007 ҳар сол 10 октябр рӯзи фалак бо тантана ва шукӯҳ шаомати хоса таҷлил мегардад. фарҳангиёни кишвар мегӯянд ки аз ҷониби кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ба феҳриsti мероси фарҳангии ғайримоддӣ ба шариат расман пазируфта шудани фалак дар шинохти бештари миллат дар арсаи байналмилалӣ мусоидат мекунад ва миллати фарҳангиву соҳибтамаддун будани тоҷиконро ба ҷаҳониён бозгӯӣ хоҳад кард.